аз пораи чорво газ истеҳсол карданд. Таҷрибаи истеҳсоли биогаз дар хонаи биби Калон Салимова, сокини деҳаи Чаманистони шаҳри Ҳисор амалӣ шуд. ман ҳамагӣ 400 чорвои калони шохдор дорам ва ҳамарӯза 3 сатил порӯи аз чорво истеҳсолшударо бо 5 сатил об омехта карда ба дастгоҳи газ истеҳсолкунанда меандозам ва дар натиҷа газ истеҳсол мешавад. ба мо ин дастгоҳро 1 моҳ пеш аз ҷониби барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид оварда насб карданд, мегӯяд соҳибхона. من این گاز در برای ما استفاده بودم ای کسی نه از نه چونی رو نسیون نمیکند خیلی اول مو بهتر شد. то ин дам аҳли оилаи ин хонавода бо харҷи зиёд барои хӯрок пухтан маводи гуногуни сӯзишворӣ истифода мекарданд. баъди насби ин дастгоҳ ва истеҳсоли биогаз сарфу харҷи зиёдатӣ ба анҷом расид. ҳамарӯза ин хонадон аз 3 то 5 соат бо газ таъмин ҳастанд. برای ما خیلی یاردم شد. من گاز استحصال میکنم در یک روز 2 سطل پرو و 3 سطل آب رو آمیخته کرده دومی حوض را وارد میکنیم از اون گاز استحصال میشود. муовини роҳбари барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид хонума Лазима Онта Бхата оид ба муаррифии лоиҳаи мазкур ва аҳамияти он чунин ибрози андеша намуд. шарики асосии ин лоиҳа вазорати кишоварзӣ буда аз сабаби ки нури органикӣ ки мисол ин таҷҳизот истеҳсол мекунад ба соҳаи кишоварзӣ бисёр чизи муҳим аст. инчунин мақсади ин лоиҳа аз байн бурдани истифодаи таппак ки айни замон хонаводаҳо занҳо бисёртар машғуланд истифода мебаранд. чихел ки медонед ҳангоми сӯзонидани таппак ба саломатии занҳо ба кӯдаконе ки дар ҳамон хонавода ҳастанд таъсири манфӣ дорад. лекин вақте ки ин таҷҳизот насб мешавад ва газе ки ин таҷҳизот медиҳад он мушкилотҳоро аз байн мебарад. ин таҷриба бори аввал дар Тоҷикистон амалӣ мегардад. бешак амали сохтани он аз бисёр ҷиҳат манфиатовар буда барои расидан ба яке аз ҳадафҳои асосии кишвар рушди иқтисоди сабз нақши муҳим дорад. бояд гуфт ки таҷҳизотҳои биогаз аз кишвари Ҳиндустон ворид шуда ба талаботҳои стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошанд. истеҳсоли ин гази табиӣ безарар ва барои сарфаи буҷаи оила хело ҳам мувофиқ аст.